дар якумин рӯзи мусобиқаи байналмилалии ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ғолибон ва ҷоизадорони чанд вазн муайян шуданд. аз ҷумла мулло раҷаб халифаев намояндаи тоҷикистон ва одил ҷебов намояндаи россия ки ҳарду ҳам тоҷиктабор ҳастанд барои ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон андари майдони рақобат шуданд ки ҳарду ҳам варзишгарони соҳибтаҷриба мебошанд. пас аз гузашти 1.5 дақиқаи нерӯсанҷӣ ду варзишгар танҳо соҳиби яктои танбеҳ гардиданд. вақти асосии нерӯсанҷӣ бидуни имтиёз ба анҷом расида, кор ба имтиёзи тиллоӣ кашида шуд. дар замони илова шудан мулло раҷаб халифаев аз тоҷикистон фаъолтар шуда, ҳарифаш одил ҷебов ба хотири камфаъолиятиаш сеюмин танбеҳро дарёфт карда, мулло раҷаб халифаев барандаи ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар вазни 66 килограмм шуд. одил ҷебов бошад ба нишони нуқраи мусобиқаи байналмилалӣ иктифо кард. зинаҳои сеюми ифтихорӣ ба Дилшодбек Юлдошев ва Штурбабин Артём аз Узбекистон ихтисос ёфт ки аввалӣ ҳамватани худашро бо ибҳони зебое шикаст дода, дуюмӣ Шаҳбоз Саиду Аброровро дар нерӯсанҷӣ барои зинаи сеюм шикаст дод. ҳамчунин дар вазни 81 килограмм варзишгари машҳури тоҷик Ҳамроз Раҷабов ба финал баромада, дар финали ин вазн бо ҷудокори эронӣ Маҳдии Фатҳи Пурардал нерӯ санҷид. Ҳамроз Раҷабов аз оғози рақобат фаъол буда, чандин бор бо истифодаи усулҳо ҳарифро ба замин афтонд, вале бидуни имтиёз буд. аммо ӯ бо худбоварии хос рақобатро идома дода, пас аз чандин бор истифодаи усулҳои гуногун ниҳоятан тавонист пеш аз муҳлат ҳарифи худро ба тахтаи пушт зада, дар якумин рӯзи мусобиқаи байналмилалии ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон кишвари моро соҳиби дуюмин ҷом ва нишони тиллои мусобиқаи байналмилалӣ намуд. барои зинаи сеюм Рамазон Алабердиев аз Узбекистон дар камтар аз 1 дақиқа ду бор ҳамватани мо Ғаниҷон Ғаниевро ба паҳлӯ зада соҳиби имтиёзи вазари шуду, соҳиби медали биринҷии вазни 81 килограмм гардид. Фарҳодов Раҳматулло ҳам дар рақобат барои касби зинаи сеюми ифтихорӣ бо ин ки як вазари аз Субҳиддин Халилзода ақиб афтода буд, аммо тан бар шикаст надоду чанд сония монда ба анҷоми нерӯсанҷӣ ҳарифро дар ҳолати осайкомӣ нигаҳ дошта ба медали биринҷӣ даст ёфт. дар рақобатҳои миёни бонувон Шоҳида Қаландарова ва Аҳлия Муминова барои медали тиллои вазни то 57 килограмм ба майдон баромаданд. ду бону ки аз шеваи ҳамдигар огоҳӣ доштанд, натавонистанд соҳиби имтиёз шаванду дар ниҳоят Аҳлия Муминова сеюмин танбеҳро дарёфт карда, Шоҳида Қаландарова ғолиб гардиду соҳиби нишони тиллои вазни то 57 килограмм шуд. ҳамин тавр дар аввалин рӯзи рақобатҳои ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ҷудо ҳамаи нишонҳои тилло насиби ҷудокорони ватанамон гардид. ҳамчунин дар рақобати финалӣ вазни то 63 килограмм миёни бонувон Одинаева Мавлуда ва Назарова Ҷонона майдондорӣ карданд. пас аз 1 дақиқа аз санҷишҳои ҳамдигар Мавлуда Одинаева нахуст соҳиби як вазари гашта, сипас ҳарифро дар ҳолати осайкомӣ нигаҳ дошту тавонист ғолиби ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон миёни бонувон дар вазни то 63 килограмм гардад. зинаи сеюми ифтихории ин вазн ба Рӯзафзун Бекназарова ихтисос ёфт.